дӯстони азиз, ба ҳар яке шумо салому дуриди худро арз намуда, имрӯз боз як хабарҳои навтариниро баҳри шумо пешкаш мекунам. Бо диққат гӯш мекунем. дастури Эмомалӣ Раҳмон аз танзими бозори асъор то сарфаи буҷа ва сабукиҳои андозию қарзӣ. Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати кишвар супориш додааст, ки ба ҷорӣ намудани сабукиҳо ва имтиёзҳои андозиву қарзӣ барои дастгирии соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ, соҳибкории хурдумиёна, табақаҳои алоҳидаи аҳолӣ ва соҳаҳои осебпазирии иқтисодиёт чораҳои мушаххас андешад. Бино ба иттилои дафтари матбуоти президент Эмомалӣ Раҳмон, ин дастурро зимни як ҷаласаи фаврӣ бо мақсади таъмини фаъолияти мунтазами иқтисоди миллӣ додааст. Эмомалӣ Раҳмон раис ҷумҳури Тоҷикистон вазорати молия, кумитаи андоз ва хадамоти гумрук якҷоя бо вазорату идораҳои дахтдор ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо вазифадор кардааст, ки ҷиҳати кам кардани таъсири манфии хавфҳои беруна ба иқтисодиёти кишвар, қисми даромади буҷет ва истифодаи имконияту манбаъҳои иловагӣ ба ҳукумати кишвар пешниҳод манзур намоянд. Президент роҳбарони вазорату идораҳоро вазифадор кардааст, ки доир ба истифодаи сарфакоронаи маблағҳои буҷетӣ, роҳ надодан ба хароҷоти дуюмдараҷаву ғайримақсаднок, пардохти пурраи музди меҳнати кормандони соҳаҳои иҷтимоӣ, нафақа, ҷубронпулию кӯмакпулиҳо ва беҳтаргардонии хизматрасониҳои тиббӣ чора андешанд. Раис ҷумҳур ҳамчунин барои танзими бозори асъор ва мӯътадил нигоҳ доштани қутби пули миллӣ, ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ, пешниҳоди қарзҳои имтиёзнок ба истеҳсолкунандагон ва содироткунандагони ватанӣ, таъмини фаъолияти босуботи бонкҳо, пешниҳоди сабукиҳои қарзию бонкӣ ба ташкилотҳои қарзӣ ва соҳибкорон дастур додааст. Дар пайи афзоиши худсарони нархҳои маводи ғизоӣ ва сӯи тоҷирон таи моҳҳои ахир, президенти кишвар ба хадамоти зидди инҳисорӣ якҷо бо роҳбарони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо ҷиҳати пешгирӣ кардани ҳолатҳои ба таври сунъӣ баланд бардоштани нархҳо, махсусан нархи маҳсулоти ниёзӣ, аввал ва мӯътадил нигоҳ доштани нархҳо дар бозори истеъмолӣ супоришот додааст. дӯстон, ин буд кӯтоҳ хабаре ки баҳри шумо омода намудам. интизор бошед, пас аз чанд лаҳзаҳои дигар боз як хабари дигар пешкаши шумо мегардад.